нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастен. Имрӯз ман чандин хабарҳои нав ҷамъоварӣ кардам ва хостам ки ба шумо пешниҳод бигардонам то охир тамошо кунед, то аз қонунҳои нав шуморам огоҳ бошед. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар соли 2021 моҳи майда қонуни нав барои уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ қабул карда шуд ва қонуни хизмати алтернативӣ ба имзо расид. Касое ки мехостанд дар тӯли як моҳ соҳиби военни билет шаванд, ба пардохт кардани 25200 сомон соҳиби военни билет мешиданд дар муддати як моҳ. Вале шурӯъ карда аз соли 2022 боз амира камтарак тағйирот ворид мекунанд. Суммаеш ки 25200 сомона дар бар мегирифт қиматтар мешавад. Яъне ки шурӯъ карда аз соли 2022 пуле ки пардохт кунӣ ва ай хизмати ҳарбӣ озод бошай 26880 сомона дар бар мегирад. Ва ногуфта намона ки барои ин пула пардохт кардан шаҳрванд бояд ба комиссарияти ҳарбӣ рафта муроҷиат кунад ва хича номнавис кунад пешакӣ. Агар ки қабул кардан баъдан мегӯянд ки пула рафта дар амонатбанк меспораву ба хизмати алтернативӣ ура қабул мекунанд. Аз пеши хитон рафта ба ҳамин хотир дар банк пул наспорен ки ҳар як призовда як миқдори муайяна қабул мекунанд барои хизмати алтернативӣ кардан. Дуюмин ахборот оиди Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори беҳтарин донишгоҳҳои Аврупои Шарқӣ шомил шуд. Яъне ки Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, касое ки мехонанд дар уҷа, ман шахсан худам Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон факултети ҳуқуқшиносиро тамом кардагим ва ин донишгоҳ яке аз донишгоҳҳои беҳтарин дар Аврупои Шарқӣ номида шуд. дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. бузургтарин муассисаи таҳсилоти олии Тоҷикистон ба феҳристи беҳтарин донишгоҳҳо дохил карда шуд. Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба феҳристи беҳтарин муассисаҳои таҳсилоти олии Осиёи Шарқӣ ва Осиёи Марказӣ дохил карда шуд. аз рӯи рейтинг Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷои 241 ҷо қарор дорад. дар маҷмӯъ рӯйхат 450 донишгоҳи беҳтаринро дар бар мегирад. яъне ки дар рӯйхате ки донишгоҳҳои беҳтарини тамоми давлатҳо ворид карда шудагиянд, дар умум 450 донишгоҳ мебошад ва Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон 241 донишгоҳи беҳтарин дар ана ҳамин рӯйхат ворид шудагиянд. дигар ахбороти мо оиди барои тоҷирони бозори Султони Кабири Душанбе пешниҳод шудааст ки барои идомаи фаъолияташон ба бозори Кушониён бираванд. бозори Кушониён дар қисмати ғарбии шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. касое ки дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунанд ё касое ки бозори Кушониёнро намедонанд, тарафи Тецдай бозори Навай ва барои савдогарои бозори Султони Кабир низ пешниҳод карданд ва муҳлат доданд ки бояд ба бозори Кушониён кӯчонда шаванд. дар робита ба кӯчонидани Султони Кабир субҳи 19 декабр дар ин бозор бо иштироки мақомоти шаҳрдории Душанбе, раҳбарияти бозорҳои Султони Кабир ва Кушониён ва соҳибкорон ҷаласа баргузор карда шуд. роҳбари Султони Кабир Аваз Кабиров аз тоҷирон дархост кардааст ки агар мехоҳанд корашонро идома диҳанд, ҳар чӣ зудтар ба бозори Кушониён кӯч банданд. вай таъкид кардааст ки ҳарчи зудтар рафтани тоҷирон ба Кушониён ба манфиати кор аст, зеро дар сурати таъхир онҳо аз нигоҳи молӣ зарар мебинанд. бародарони азиз, ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо ва дар канали мо обуна шудана фаромӯш накунед. интизори видеоҳои мо бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.